салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Мунтахаби Россия оид ба футбол бо мунтахаби Тоҷикистон бозии дӯстона сипарӣ мекунад. Инро сараввал иттиҳоди футболи Россия расонаӣ кард ва баъдан кулли расонаҳои хабарии расмӣ паҳн намуданд. бозӣ дар майдони марказии шаҳри Душанбе рӯзи 17 ноябр сурат мегирад. Мунтахаби Россия аввал бояд бо мунтахаби Босния ва Герцеговина ва ҳамчунин мунтахаби Эрон бозии дӯстона мегузаронид. Вале ҳоло расман рақобатҳои мазкур лағв нашудааст. Эрон ҳамчун иштирокчии ҷоми ҷаҳон намехоҳад пеш аз мусобиқа бо бозиҳои дӯстона таваккал намояд ва Федератсияи футболи Босния ва Герцеговина нисбати пешниҳоди бозии мазкур танҳо рӯзи шӯрои раҳбарияти федератсия қарори бозиҳоро мебарорад ки он қарор аст рӯзи 31 октябр сурат бигирад. агар мунтахаби Босния ва Герцеговина бо рақобати мазкур розигӣ диҳад, пас ин бозӣ рӯзи 19 ноябр барпо мешавад. агар розигӣ надиҳад, пас метавонанд ҳарифи Русияро иваз намоянд ки эҳтимолан ивазшаванда мунтахаби Узбекистон аст. хулас ба таҳлили пойгоҳи хабарии маъруфи русӣ Спортсру, Тоҷикистон барои Русия назар ба Қирғизистон ва Узбекистон ҳарифи хатарноктар ба ҳисоб меравад. ҳарчанд мунтахаби мо нисбати дастаҳои номбаршуда дар рейтинги ФИФА мақоми поёнтар доранд. барои мисол Тоҷикистон дар ҷои 108 аст, Қирғизистон дар мавқеи 95 ва Узбекистон дар мақоми 77 аст. аммо натиҷаҳои охири мунтахаби мо беҳтар аз мунтахаби Қирғизистон меистад. масалан дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон Тоҷикистон ва Қирғизистон дар як гурӯҳ қарор доштанд ки мо баъди ҷопон дар мавқеи дуюми гурӯҳ меистодем. дар мусобиқаи ҷоми Осиё ҳарчанд мунтахаби Тоҷикистон то ҳол бозӣ накардааст, вале тобистон бозиҳои интихобиро бо сари баланд паси сар намуд ки он ҷо дар гурӯҳи худ бо рақобат бо дастаҳои Қирғизистон, Мянмар ва Сингапур аввалин шуда роҳхати мусобиқаи мазкурро ба даст оварданд. метавонем боз як мусобиқаи байналмилалии дигарро мисол биёрем ки бо сармураббигии Петр Шегирд ба миён омад. футболбозони мо дар мусобиқаи ҷоми шоҳии Таиланд ғолиби мусобиқа гардиданд ки он ҷо дастаҳои Тринидад ва Тобаго, Таиланд ва Малайзияро шикаст доданд. хулас барои Артем Дзюба, Собелев, Далер Кузяев, Александр Головин, Алексей Миранчук ва Захарин бозӣ бо Рустам Ятимов, Парвиз Умарбоев, Алишер Ҷалилов, Ваҳдат Ҳанонов, Эҳсони Паншанбе ва Манучер Сафаров саҳлу сода паси сар намешавад. ҳоло ҳам расонаҳои хабарӣ таҳлили бозиҳои Лигаи Чемпионҳоро тамом накардаанд ва мо ҳам бар замми ҳамаи он таҳқиру дашномҳое ки дирӯз аз мухлисони Барселона шунидем, аз ин мавзӯъ канор рафта наметавонем. аммо имрӯз чанде аз ҷузъиётҳои дигари мусобиқаи мазкурро мавриди баррасӣ қарор медиҳем. ҳоло дар шабакаҳои маҷозӣ наворе чарх мезанад ки дохили самолёт футболбозони Порту яку якбора доду фиғон карда шодиву хурсандӣ мекунанд. асли воқеа ин хел будааст ки вақте онҳо дастаи Брюгеро бо ҳисоби 4-0 шикаст доданд, интизори бозии дастаҳои Атлетико ва Байер буданд ки ба чӣ анҷом меёбад. барои онҳо мусовии Атлетико ва Байер беҳтарин натиҷае буд ки Порту бо он мустақиман бо Брюге роҳхати марҳилаи плей-оффро мегирифт. аз ин рӯ онҳо якҷоя пеналтии баъди бозӣ таъин кардаи доварро ҷониби дарвозаи Байер тавассути телефон тамошо доштанд. вақте Карраско аз ӯҳдаи иҷрои зарбаи пеналти набаромад, кулли ҳайати дастаи Порту аз ҷой бархоста шодиву хурсандӣ мекарданд. дар асл имсол бошгоҳҳои Португалӣ аз дастаҳои испанӣ дида дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо фаъолияти беҳтар доштанд. феълан яку якбора се дастаи ин чемпионат ба марҳилаи яккашниҳоӣ раҳсипор шуданд ки инҳо Порту, Спортинг ва Бенфика мебошанд. ин ҳам дар ҳолест ки аз 4 дастаи испанӣ танҳо Реал имкон пайдо кард ки ба марҳилаи мазкур равад. дигарҳо аз қабили Атлетико, Севилия ва як дастаи дигар ки номашро намегиранд ба Лигаи Аврупо рафтанд. дастаи Арсенал ахиран баъди 10-ум бозӣ марҳилаи бебохтаи худро боз хотима дод. ин дуюмин шикасти дастаи лондонӣ дар 16 бозии мавсими имсола мебошад. бозӣ дар мусобиқаи Лигаи Аврупо бо дастаи ПСВ барои лондониҳо он қадар хотирмон паси сар нашуд. шогирдони Микел Артета аз дастаи ҳолландӣ бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд ва баъди 10 бозӣ чӣ гунае гуфтем дар кулли мусобиқаҳо аввалин шикасти худро пешвоз гирифт. аввалин шикасти Арсенал дар кулли мавсим бо дастаи Манчестер Юнайтед буд ки шогирдони Эрик Тен Хаг бо ҳисоби 3-1 ҳарифи лондонии худро шикаст
шикаст дода буданд. Агар бигӯем ҳоло дастаи Арсенал бо дастаҳои ба қавли сахт рӯбарӯ нашудааст, иштибоҳ хоҳад буд. Дар миёни 16 бозии баргузор шуда дастаҳои Тоттенхем, Ливерпул, Лидс ва Эвертону Астон Вилла ҳам буданд ки дар муқобили лондониҳо ба шикаст рӯбарӯ гардиданд. шикаст аз дастаи ПСВ барои шогирдони Микел Артета ягон аҳамияте надошт, чун онҳо барвақт мавқеи аввали ҷадвалро ба номи худ муҳр зада буданд. коршиносони футбол мегӯянд дар бозии муқобили ПСВ Арсенал мавқеи сусти худро ошкор кард. пас ин мавқее ки ошкор шуда бошад, аз ин баъд дар ҷадвали чемпионат низ мавқеи дигар мешавад. боз ҳамон ҷойҳои порина. Мауро Икарди собиқ ҳамсари худ Ванда Нараро аз намояндагӣ ва ё худ вазифаи агентӣ озод кард. чанде пеш расонаҳои хабарӣ иттилоъ доданд ки Икарди ва Ванда Нара ҳаёти якҷояи худро хотима бахшиданд ва маҳз ба ин омил Икарди ба хулосае омад ки дигар бо ин хонум тамоми ҳамкориҳои расмиро нуқта гузорад. моҳи сентябр Икарди тавассути иҷора аз дастаи ПСЖ ба дастаи Галатасарай омад ки муҳлати гузариши футболбоз то охири мавсими ҳамин сол идома мекунад. тибқи шартнома аз ҳисоби маблағи гузариш бояд Ванда Нара 1 миллион евро ба даст меовард, вале Икарди раҳбарияти бошгоҳро огоҳ кардааст ки маблағи мазкурро ба хонум нагузаронанд, чун ӯ дигар вазифаи намояндагии ӯро надорад. хонум дар навбати худ иддао дорад ки ӯ ягона намояндаи футболбоз дар қазияи гузариши мазкур буд. аз ин рӯ ӯ ҳақ дорад ки маблағи мазкурро ба даст биёрад. акнун миёни собиқ ҳамсарон ҷангу ҷанҷолҳои судӣ оғоз шуд ва ба чӣ анҷом меёбад номаълум. бо зан сар ба сар шудан маънои бо оташ ҷанг эълон карданро дорад. Ванда Нара то ҳадде пухта аст ки боварӣ дорам то охири ҳаёти Икарди сари чандин миллионҳоро мехӯрад. ин 1 миллионе ки Мауро худро бо он ба қавле тема мекунад, Ванда фақат барои чойпулӣ гирифта нест. Тони Крос ба хулосае омадааст ки дар авҷи шӯҳрат карьераи варзишии худро хотима диҳад. чанд вақт пеш хабарҳо пайдо шуд ки олмонӣ пешниҳоди бошгоҳи шоҳонаро барои чанд муддат ҳамкории дигар рад кардааст ва дигар намехоҳад дар майдони футбол ҳунарнамоӣ кунад. акнун сару садоҳо дар мавриди хулосаи нофаҳмои Тони Крос зиёд аст ва ин ҳатто сармураббии мунтахаби Олмон Ханс Дитер Фликро ҳайрон кардааст. дар рақобати дастаҳои Лейпциг ва Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо Дитер Флик ба ҳайси тамошобин иштирок дошт ва баъдан наворе пайдо шуд ки баъди бозӣ дохили автобус Тони Крос, Ханс Дитер Флик ва Карло Анчелоти чанд муддати на он қадар тӯлонӣ сари чӣ мавзӯе баҳс мекунанд. ҳарчанд мавзӯи суҳбати онҳо мушаххас нест, вале ба фарзияи чанде аз инсайдерҳои футболӣ онҳо сари мавзӯи карьераи футболбоз ҳарф мезаданд. Тони Крос барвақт аз ҷанбасти карьераш дар мунтахаби Олмон эълон карда буд ва мисле ки Флик мехоҳад ӯро то чемпионати ҷаҳон ба ҳаят баргардонад. Анчелоти ва Реал ҳам сари мавзӯи тамдиди шартномаи футболбоз кор мебаранд ва эҳтимол меравад ки Крос аз хулосаи худ ки бояд охири мавсим корномаи худро хотима бахшад баргардад. сабаби барвақт аз футбол канор рафтани Крос то ҳол маълум нест, вале фарзияи ман ин аст ки ӯ аҳволи саргардониҳои Роналдоро дида чунин хулоса баровард. баъзан ба худ мегӯӣ ку Роналдо ба касе лозим нашуд, ман аз куҷо? ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.